дуруд бинандагони телевизиони Баҳористон, манзури шумост барномаи суръат. имрӯз дар барнома доир ба моҳ маълумот хоҳем дод. бо шумо ҳастам Маҳмадалӣ. моҳ радифи табиии сайёраи Замин мебошад. дар асл радифи Замин дар системаи офтоб якҳав ягона нест. маълум аст ки сайёраҳо дар гирди офтоб давр мезананд. олимон ҷинсҳои кӯҳи аз моҳ ба Замин овардаи кайҳоннардонро муқоиса карда чӣ тавр пайдо шудани моҳро пешгӯӣ менамоянд. қариб 5 миллиард сол пеш сайёраи Замин хеле ҷавон ва то андозае гармусӯзон буд, ки тамоми ҷинсҳои кӯҳи он дар ҳолати гудохташавӣ қарор доштанд. дар наздикии Замин ҷирми калони кайҳонӣ ё сайёраи хурд парвоз мекард. рӯзе аз рӯзҳо лаҳзае фаро расид, ки ҳамон сайёраи хурд бо суръати калон ҳаракат карда ба Замин бархӯрд. ҳамон вақт суръати ҳаракати ин сайёраи хурд дар як соат ба 40 000 километр баробар буд. дар натиҷаи ин садама як қисми Замин канда шуда ҳамроҳи ҳамон сайёраи хурд ба кайҳон парида рафт. як қисми он бозгашта ба Замин афтод. одам дар давоми садсолаҳои охир моҳро ба воситаи асбобҳои гуногун шабу рӯз мушоҳида мекунад. бо вуҷуди ин миқдори асрори нокушодаи моҳ бо мурури замон кам нашуда, балки бештар мегардад. баъзе суратҳо аз сатҳи моҳ гирифтаи киштиҳои кайҳонӣ нишон медиҳанд, ки дар қаъри чуқуриҳои бузурги моҳ оби ях карда мавҷуд аст. исбот шудааст, ки дар моҳ ҳаво вуҷуд надорад. аз ин рӯ дар он на об ва на ҳаёти зинда вуҷуд дошта метавонад. баъзе давлатҳо аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳоди Шӯравӣ ба моҳ мушакҳо ва киштиҳои кайҳониро фиристода баъзе минтақаҳои сатҳи онро таҳқиқ намуданд. маълум аст, ки дар байни ситораю сайёраҳо ва ҷирмҳои дигари системаи офтоб қувваи бузурги ҷозиба вуҷуд дорад. бо туфайли ҳамин қувва сайёраҳо бо мадори муайян ҳаракат карда ба ҳамдигар бар намехӯранд ё пароканда намешаванд. дар байни моҳу Замин низ қувваи ҷозиба мавҷуд аст. бо таъсири моҳ дар Замин бисёр ҳодисаҳои табиӣ рух медиҳад. заминҷунбӣ, гармшавии ҳаво ё зиёд шудани боришҳоро ба таъсири моҳ вобаста мекунанд. қутри моҳ аз рӯи тахмини олимон 3476 километр аст, ки нисбат ба қутри Замин 4 баробар хурд мебошад. қайд кардан лозим аст, ки мавҷудияти Замин дар системаи офтоб ҳам аз бисёр ҷиҳат ба моҳ вобаста мебошад. вақте ки моҳ ба Замин наздик мешавад, қувваи ҷозибаи он ҳам чандин маротиба зиёд мегардад. дар натиҷаи зиёд гаштани қувваи ҷозибаи моҳ сатҳи оби баҳрҳо баланд мегарданд. инчунин қайд кардан лозим аст, ки суръати даврзании Замин дар гирди меҳвари худ то рафт сустар мегардад. сабаби гирифти моҳ ҳамин аст, ки сатҳи моҳро сояи ин ё он ҷисми осмонӣ мепӯшад. сабаби гирифти офтоб ҳам тақрибан ҳамин тавр аст. вале гирифти офтоб ба он вобаста аст, ки моҳ рӯи офтобро пӯшида пеши нурҳои ба самти Замин равонашудаи онро мегирад. чӣ гунагии гирифти моҳ ба он вобаста аст, ки ҷирми кайҳонӣ то кадом андоза сатҳи онро мепӯшонад. гирифтани моҳ одатан якчанд соат давом мекунад ва танҳо дар вақти пурра будани он ба амал меояд. аз рӯи қоида моҳ 14 рӯз пеш ё 14 рӯз баъди гирифти офтоб пӯшида мешавад. дар ҳар нуқтаи Замин, ки моҳ дар уфуқҳои он қарор дорад, гирифти моҳро мушоҳида мекунанд. дар замонҳои қадим гирифти офтобу моҳ рӯй додани фалокатҳои таҳшатнокро пешбинӣ мекард. вале олимони ситорашинос аз рӯи натиҷаи тадқиқоти илмӣ рӯзу моҳи рӯй додани гирифти моҳро дар солҳои оянда муқаррар карданд. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. бо шумо будам Маҳмадалӣ. то барномаҳои баъдӣ хайр.